Салом, хуш омадед ба канали Sports TG. Ҳамаи мо мехоҳем ки футбол тез баргардад ва ҳозир ки ҳама дар карантин қарор дорад, мехоҳам рубрикаи нав гузаронам. Ситораҳои футбол киро бисёр дастгирӣ мекунанд, Ҳабиб ё ин ки Конорро. Ту метавонӣ ҳозир дар комментария нависӣ киро дастгирӣ мекунӣ, варзишгари русро ё ин ки ҷанговари ирландиро. Чанд сол пеш ҷанги онҳо гузашта буд, лекин реванш бояд ба наздикӣ рух диҳад, мумкин ҳамин сол. Бори ҳамин бародар тезтарак дар канал обуна шав агар ту ҳол ин корро накарда бошӣ ва лайки қиматбои худро аз ёд набарор, зеро ин чизҳо барои пешравии канал хело муҳиманд. Пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки ин видео бо ёрии ширкати 1xbet мебарояд. Футболҳо ба вақти дигар гузаронида шуданд, аммо киберспорт идома дорад ва барои ғолиб шудан дар он шумо бо промокоди TAJFUT соҳиби $100 гардед. Ба ссилка комментария буда дар омада ҳамроҳ бо варзиши виртуалӣ ғолиб шавед. Аз ҳама шавқовар шунидан ин фикри ҷанговар байни футболбозон Златан Ибрагимович. Ибра метавонист оромона қувваи худро дар UFC бисанҷад ва суханҳои баланди ҷазики худро эълон кунад. Ӯ бисёртар ба Макгрегор аз дунёи футбол монанд аст, лекин аҷибаш дар он аст ки Ибра ҷанговари русро дастгирӣ мекунад. Ҳабиб Макгрегорро шикаст медиҳад, ӯ рақибони худро дар дохили қафас азоб медиҳад. Нурмагомедов ҷавони ором аст, лекин аз Конор дида хатарнок мебошад. Ӯ ба монанди дигар варзишгари рус Фёдор Емельяненко аст. Он ҳам оромона рафтор мекард, лекин вақте дар даруни қафас медаромад, чизи нобаваркунандаро нишон медод. Шавқовар аст фаҳмидан бозингари бузурги футбол ва стили мода киро дастгирӣ мекарда бошад. Бале гап дар бораи Дэвид Бекхэм меравад. Шумо оё аҳамият додед ки Конор дар ҳар намуд шоу либосҳои зебо мепӯшад? Дэвид якчанд маротиба дар интервю қайд карда буд ки Макгрегорро дастгирӣ мекунад ва карьераи ӯро нигоҳ дорад. Ва гӯш кунед худ Конор чӣ мегӯяд. Шои стилон барои ман Дэвид Бекхэм мебошад. Ӯ дар модаи мардонагӣ пионер буд. Ӯ роҳи стилро кушод ки танҳо ӯ ва ман мепӯшам. Бале, ман бо ӯ суҳбат гузаронидам ва ӯ ба ман либос мефиристад ва он либосҳо айни ҳол дар офис қарор доранд. Духтар ва ҳамсари ман либосҳои Виктория Бекхэмро мепӯшанд. Дэвид ба мо илҳом мебахшад. Аз зебогӣ ба футболи дағалонаи англисӣ мегузарем. Вейн Руни бо зебогии худ ё ин ки либоси зебо машҳур нашуда буд, лекин ба монанди Бекс Руни Конорро хело эҳтиром карда дастгирӣ мекунад. Ба ғайр аз ин онҳо давлатҳои ҳамсоягианд ва ин чиз нақши асосиро мебозад. Руни ҳатто дар таги сурате ки бо Макгрегор аст ин хел навишт: яке аз варзишгарони беҳтарин дар таърих. Дарозабон Буфон бузургтарин қаҳрамон Ҳабибро дастгирӣ мекунад ва сурате ки дар якҷоягӣ дар Инстаграм партофтанд аз 1 миллион зиёд лайк гирифт қариб дар муддати якчанд рӯз. Ана инро мегӯянд эҳтироми ҷаҳонӣ. Мо ки дар бораи легендаҳо гап задем, то вақте омадааст фаҳмидан ки аз ҳама серҷоизатарин футболбоз дар таърих Дани Алвес киро дастгирӣ мекунад. Бозингари бразилӣ якчанд маротиба қайд намудааст ки ба ӯ Конор ва стили ҷангҳои ӯ писанд аст. Пеш аз финали Лигаи Чемпионҳо байни Реал ва Ювентус ки ӯ дар дастаи Турини бозӣ мекард, ба саволе ки ӯ чӣ хел Роналдуро боз медорад, ҷавоб дод: барои ин ӯ Макгрегор хоҳад шуд. Рио Фердинанд легендаи Манчестер Юнайтед на танҳо мухлиси Макгрегор мебошад, балки якчанд маротиба бо ӯ машқ кардааст, вақте ки ӯ мехост баъди анҷом додани карьераи футболӣ ба бокс равад. Ва боз як собиқ бозингари МЮ Ромело Лукаку бошад ҷанговари русро дастгирӣ мекунад ва ӯ худи UFC-ро хело нақс мебинад ва ягон ҷанги Ҳабибро бе тамошо намегузорад. Ӯ ҳатто пеш аз ҷанги Ҳабиб бо Фергюсон барои Ҳабиб видео тайёр карда буд, лекин афсӯс ҷанг рух надод. Дар охир худ Криштиану Роналду киро дастгирӣ мекунад? Дар ҳақиқатан Криш хело боз мешавад UFC-ро мухлисӣ мекунад. Дар як интервюи худ ҳатто гуфта буд ки агар ӯ футболбоз намешуд, то ҷанговар мешуд. Роналду ҳам Макгрегорро дастгирӣ мекунад, ҳам Ҳабибро. Пес аз ҷанги Конор бо Нейт Диаз, Рон бо ӯ дар Лас-Вегас вохӯрда буд ки дар он ҷо онҳо машқ карданд ва фотосессия калон гузарониданд. Конор баъдан гуфт ки ӯ бо Криш тез-тез ба алоқа мебарояд ва чӣ хеле ки медонем, Роналду низ бо Ҳабиб ҳам суҳбат мегузаронад ва дар Инстаграм аз ҳоли якдигар бохабар мешаванд. Сурате ки онҳо дар Инстаграм дар якҷоягӣ доранд, яке аз машҳуртарин сурат ба ҳисоб меравад. Криш профессионали ҳаққонӣ мебошад. ӯ аз ҷангҳо ҳаловат мебарад ва фаворити асосӣ надорад. Дӯстон, ба шумо ки бисёртар маъқул аст? Биёед мебинем мухлисони ки дар комментария бисёр аст, Ҳабиб ё ин ки Конор. Ва бале, аз ёд набарорен дар канал обуна шуданро. Шумо дар ин ҷо видеои шавқоварро меёбед. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.